لیلی لیلی شبا گلزار میرم جونی لیلی شراغی یاره عزیزم. салом ба ҳамаи онҳое ки ҳоло моро тамошо доранд. барномаи ситора бирён аст. дар ин барнома ман ситораҳои шоу бизнеси тоҷикро як бирён мекунам, яъне дар бораи онҳо ҳазлу шӯхиҳои сахт ва бемаънӣ хоҳам гуфт. рафтем. имрӯз мо барои шумо Фараҳманд Каримовро бирён мекунем. Фараҳманд Каримов 26 майи соли 1996 дар деҳаи Урметан ба дунё омадааст. دختری ارمتنی من جانم تو تنی دختر. бале дӯстон, ин суруд дар васфи Фараҳманд Каримов сарой доштааст. Фараҳманд дар сурудҳояш дод зада месӯрад бо умеди он ки истеъдодро дар вуҷудаш бедор кунад. шахсое ки Фараҳманд Каримовро дӯст намедоранд мегӯянд ки Фараҳманд Каримов на садои хуб дорад, на сурудҳои хуб. бале дӯстон, ҳақиқат талх аст. вақте ки Фараҳманд Каримов авҷи суруди оҳанги дили зори маро мехонад, даҳонашро ҳамин қадар калон мекушад ки дар даруни даҳонаш як консерти нави Наимҷони Сайдалӣ бо тамоми мухлисонаш гузаронидан мумкин. сурудҳои Фараҳманд Каримов ҳамин қадар маълуму машҳуранд ки гов, буз, гӯспанд, Мадина Басаева, Барада Киҷи, Саша Москва матнашро аҷрод медонанд. Фараҳманд бо мақсади пул кор кардан суруд мехонад. ӯ метавонист бо ҳамин ҳоли дили зори ман подземкаи шаҳр гардаду пул ҷамъ кунад. ҳамсояи Фараҳманд Каримов устахонҳояшонро намепартанд, барои он ки дилашон ба ҳоли зори Фараҳманд Каримов месӯзад. ман се чизро тамоман намефаҳмам: наворҳои Мадина Басаева, видеоблогерои тоҷик ва матни сурудҳои Фараҳманд Каримов. дар бораи тарҷумаи ҳоли Фараҳманд Каримов маълумот бисёр кам аст, барои он ки зиндагии бомжу гадоҳо ба ҳеҷ кас шавқовар нест. Фараҳманд мегӯяд ки жанри махсуси худро дорад. агар рок барои алкашҳо, эстрада барои ҷавонон, классика барои калонсолон бошад, пас жанри Фараҳманд Каримов барои гов, буз, гӯсфанд, Мадина Басаева, Саша Москва, Барада Киҷи аст. зебогӣ, чашмони бино, шунавоии хуб, ақли расо, шахсоне ки дорои ҳамин хислатҳо ҳастанд, Фараҳманд Каримовро гӯш намекунанд. дӯстони азиз, ҳамаи ҳазлу шӯхие ки ҳозир мо гуфтем ба ҳаёти шахсии Фараҳманд Каримов ягон дахл надорад. ин танҳо ҳазлу шӯхӣ аст. мо боварӣ дорем ки Фараҳманд Каримов моро хуб мефаҳмад. дӯстони азиз, обуна шавед. агар видео ба шумо писанд омад, лайк кунед, подписатсия кунед, ҳатман ба дӯстонатон равон кунед. боқӣ дар паноҳи худо бошед.